ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинградда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф гардиши Ленинград, гардиши фабрика ва рост роҳ ба сӯи мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе. Аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 9 ошшонаи мана ҳамин бинои 9 ошшонага ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Дар 9 ошшона қарор дорем дӯстони азиз. Аз болои хона боз ҷо ҳаст ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Ду хонага кардагианд бо масоҳати 59,9 метри квадратӣ дар 9 ошшонаи бинои новостройка. Худи бино аз 9 ошшона иборат аст. Хона коробка, яъне бе таъмир мебошад. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз ошхона шурӯъ мекунем. Ошхона мебошад дӯстони азиз, трезаи калони байни ҳуҷрагӣ дорад. ин ҳоҷатхонаву ҳаммом алоҳида мебошанд. Ва ин ҳаммом. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. Дӯстони азиз, шумо метавонед ошхонаро ба якум ҳуҷра табдил тиеду якум ҳуҷраро ба ошхона табдил тиед. Агар хоҳиш дошта бошед ки ошхонатон трезадор бошад. ин манзарае ки аз трезаи хона дида мешавад. Хона дар гардиши Ленинград ҷойгир мебошад. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, коллеҷи тиббӣ ва ғайра дар наздикии хона қарор дорад. Ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Инчунин бозорчаи фабрика ва бозорчаи Ленинградам дар назди хона мебошад. Бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. Нархи хона бошад 420 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 31 мебошад рақамҳои дастӣ мебошанд. рақамҳое ки охирашон 69 рақамҳои танҳо WhatsApp. рақамҳошон дар рӯи экран. занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. боз хотир расон мекунем ки канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. Аз мо танҳо реклама. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.